хуш омадед ба канали мо Хирмано теҷе. Ман мехоҳам ки имрӯз барои шумо як ролик пешниҳод кунам, ки мегӯянд ахиразамон омадай. Ахиразамон омадай, ба ҷое ки дарахтҳо мева бигиранд, бузғола гирифтиянд. Ин дар шаҳри Турсия аст. Ина нигоҳ кунед, чӣ хеле ки мебинед ҳамита барг чарг ҳамаш ҳастай, дарахти сабзай, неки дар ҷои мева бузғолаай. Хай бачаҳо, ина диде ҳамаша ки ина чӣ хеле. Ина и бузғолаша нигоҳ кунед, дар ну ки навда омадай, навда хам шидагиай, имрӯз топука зард мешавад, меафтад, оли нав сафед шидай. Ана воеш ки где шид тега ин не дари поёнда. Ина и сиёҳсафед, и оли нарасидай ба вақташ. Воеш дар сари чӣ буманда, ина и такачаай. Хай акӣ худованд худешу ахиразамон шидагиай ба фикрам. Барое ки дарахтҳо ба ҷои мева бузғола гирифтиянд. Тамошо кунед бачаҳо, баъд лайка фаромӯш накунед. Агар подписатсия бикунед, худованд насиб кунад ба рӯзҳои оянда як клипи беҳад хуб, беҳад чизи хуб барои шумо пешниҳод мекунем.